баъди гузориши мо мақомот омада як ҳафта баъд сохтмонро оғоз карданд, аммо ин сохтмон як моҳ тӯл кашида ва билохира боз мутаваққиф шудааст. сокинон мегӯянд дубора қатъ шудани корҳои сохтмонӣ дар ин пул онҳоро нигарон кардааст, чун ба гуфтаи онҳо мавсими ҷамъоварии ҳосил шурӯъ шудааст ва бояд самараи меҳнаташонро ба хона биёранд. ҳар як хонада 2 гов 3 гов барои бурдани овардани як гов худаш як тилишка 2 тилишка алаф дар кор ҳами тор алаф мевадошагане ки ба тариқа дига ҳеҷ хонода намонда. мардуми атроф асосан дар канори дигари дарё заминҳои васеи кишт ва чароғгоҳ доранд. маҳсулоти ба даст овардаашонро дар бозор мефурӯшанд. мегӯянд анҷом наёфтани сохтмони пул онҳоро маҷбур мекунад маҳсулоташонро бо нархи қимат фурӯшанд то харҷи роҳро пӯшонад. ина вақти мисол дар равши рестай мо дар олимтои гандум дорем қариб 4-5 гектар замин айми колхозай. агар мо ба ӯ табо баремш қариб 500-600 сомон мегиранд. агар ита меши дар 200 сомон меовардем гандуми халқа. ба қавли сокинон гузаштан аз ин пул ҳанӯз ҳам хатарнок аст ва мардум то андозаи таваккал ҳам мекунанд. говоро ҳами мардум меоранд дар ӯ парай кӯприк маҳл мекунанд бояд теата мегзаронанд мераванд. лакин намедонем ки чанд қадр давом мекард бошад. ин пул деҳаҳои ду канори дарёи Сурхобро дар ноҳияи Фархор ба ҳам мепайвандад. вайрон шудани як пояи он дар ним соли пеш сабаби бозсозии он шуд. аммо сокинон намедонанд чаро дубора сохтмон дар ин пул қатъ гардида аст, дар ҳоле ки ба гуфтаи онҳо корҳои асосӣ ин ҷо ба анҷом расидааст. инҷа ҳами кор хари намонда, ҳами симин мекунанд, болоша тамом асфалт чӣ мекунанд, дига ҳамаш буд чидагие охи. Панҷарои бара мемонанд. Панҷарои шайхи 60 охи.